Остальные будем ждать сейчас. Девочки, сегодня у нас идет Краснодар. В России есть, Краснодар, Махачкала, Пятигорск, Катримишка. Польша есть, Деньмешок, Узбекистан есть, Украина есть, это тоже Украина, кажется, да, с утра с Украины, остальные не успели. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. имрӯз барои шумо оиди аз хона нишаста кор кардана барои шумо камтар гуфта мегузарам. Аз хона нишаста на балки фақат аз он Wildberries, бояд интернет магазинҳое ҳастанд ки бо тариқи Telegram, Авито, Instagram, WhatsApp группа ҳастанд, занҳое ки хариду фурӯш мекунанд. Барои шумо ман ҳамирӯз тавсия медиҳам ин производстви Турсия. Либосҳои Zara ҳаст, кӯдакона, хеле фасонош хушрӯй, ҳамаш качестваш нағз. Агар шумо мехоҳед ки аз хона нишаста интернет магазин кушоданӣ бошед ё ки шумо бо ҳамин кор машғул ҳастеду оптови товар ёфта наметонед, дар ҳамин поёни комментария Telegram закрепит мекунам. Дар он ҷо ҳар рӯз борои нав бо нархи дастрас партофта мешавад. Шумо метавонед аз он ҷо харидорӣ намуда тариқи Авито, Telegram, WhatsApp, Instagram, TikTok, YouTube шумо метавонед дар он ҷо савдо карда. Сайт ё магазини худа кушода метавонед дар он ҷо ҳам кор карда. Дӯстони азиз, дар комментария ссилки Телеграма закрепит мекунам, номерои WhatsApp мемонам. Дӯстони азиз, фикр кунед, як маротиба харидорӣ мекунед, баъд оҳиста оҳиста дар болош фоиди худатон намонда мефурӯшед. ҳамин дар гирду атрофи худатонам ҳаст одамое ки шиносатон, дар онҳо фурӯхта метавонед шумо. ҳамин хекада оҳиста оҳиста аз хона нишаста пул кор мекунед. качестви либосҳо гап нест. Дӯстони азиз, хеле качестваш олӣ аст. насиб иншоалло рӯзҳои наздик товарои манам мебиёд, боз аз наздик шумо ва ман нишон медиҳам качествени товара. ҳамин фирми Zara вообще-то либосҳои Турсия гап нест. асоби ҳамин детский либосош качестваш нағз. чанд маротиба шушта мепӯшонед, рангош намегирад. чокош хеле хушрӯ духтагӣ аст, качестваш ба гап нест духтаро. албатта дар Telegram даромада подписатсия кунед. ҳар рӯз борои нав мебиёд дар он ҷо духтаро. тамошо кунед, заказ кунед, кори худа сар кунед. дӯстони азиз, доставка по всем миру ҳаст. барои доставкаш вообще переживать накунед. Москва, Казоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Молдавия, Украина, всем по всем миру есть. духтаро, нашод доставкаш ба вообще переживать накунед. чанд намуди тарифаш ҳаст. доставкаи авиакомпания, карго ҳаст, бизнес класс ҳаст. вақте ки шумо товара вибрат карда мешед, баъд кадомаша ки вибир кунед, доставкаша разни тариф, разни нархаш ҳаст. худатон баъд вибир карда доставкаша заказ мекунед. аз ин ҳама доставки арзонаш ин карго аст. мобайни 20-25 рӯз ба товар дар дасти шумо рафта мерасад.